Зейниддин Зидане ки 3 маротиба пай дар пай ғолиби Лига Чемпионҳо шуда буд, мехост ба даста тағйироти калон дарорад, вале президенти даста Флорентино Перес зид буд. Роналдо бошад мисли Месси маоши баланд талаб кард. Президент ба ӯ ваъда дод ки тобистон ҳатман маошашро баланд мекунад, вале дар ваъдааш наистод. Хулоса, баъди ин хел рафтори президент, ҳам Зидан ва ҳам Роналдо дастаро бо хоҳиши худ тарк карданд ва баъди онҳо Реал яке аз бадтарин сезонашро гузаронда истодааст. Рости баъди 9 моҳ набудани Зидан президент ӯро розӣ кард ва ба даста баргардонд, вале ин сезонро дигар наҷот додан намешавад. Перес якум бор нест ки ин хел хатогиҳо мекунад. Барои чӣ қиматтарин дастаи ҷаҳон дар 15 соли охир чанд қадар трофеҳоро аз даст дод? И то 5 хатогиҳои калони Флорентино Перес. хотиррасон мекунем ки спонсори канал 1xbet агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод touchfood нависен 5000 рубл бонуссон метиҳанд. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузарен ва дастшотон пул партонед. баъд ин автоматически бонус дастшотон мегзарад. ссилкаш дар описания. ҷои панҷум фурӯхтани Робен ва Снайдер. Перес президенти Реал дар соли 2000 шида буд, вале баъди 6 соли барои сезони баъд гузаронданаш вазифаашро тарк кард ва соли 2009 боз баргашт. Дар он вақт дар состави Реал бозингарони голландӣ Робен ва Снайдер хело хуб бозӣ мекарданд, вале баъди омаданаш Перес онҳоро фурӯхт. Робен ба Бавария гузашт ва дар он ҷо лидер шуд ва ҳамаи трофеҳое ки буданд ғолиб шуд. Уэсли Снайдер бошад ба Интер гузашт ва дар он сезон чемпионати Италия ва Лига Чемпионҳоро ғолиб шуд. Бо ин трансферҳояш Перес Реалро хело сус кард ва даста дар он сезон натавонист ҳатто ба якчорфиналаи Лига Чемпионҳо роҳ ёбад. ҷои чорум хориҷ кардани Анчелоти ва таъин кардани Бенитес. дар Реал дер боз мисли Анчелоти тренер набуд. ӯ барои бозингарон ҳамчун падар буд. ӯро дӯст медоштанд, ҳурмат мекарданд. Карло бисёр шӯхӣ мекард. ӯ ҳамавақт Роналдоро мазоқ мекард, вале Криш хафа намешуд. бо ӯ Реал ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд, ки даста 10 сол буд ки нагирифта буд ва инчунин рекорд гузоштанд. аз сентябр то январ ягон маротиба бой надоданд, вале дар охирон сезонаш Карло ғолиби ягон трофей нашуд. Перес ба ӯ дигар ягон имконият надода, ӯро зуд хориҷ мекунад ва бар ивазаш Рафаэл Бенитесро таъин мекунад. дар ним соле ки Бенитес дастаро роҳбарӣ мекард, бо бозингарон ва лидерҳои даста муносибати бад дошт ва ҳамавақт ҷанҷол мекард, натиҷаҳои бад нишон дод ва дар майдонаш аз рақиби ҳамавақта Барселона бо ҳисоби 4-0 бой дод. ҷои сеюм муносибати таҳшатона бо қаҳрамонони даста. дар ҳозира Реал Перес худро аз таърихи даста баланд мешуморад. барои ҳамин капитани ивазнашаванда Ераро ба Қатар фурӯхт. бо Касилас дар як пресс-конференсия нофаҳмо хайрухуш карданд ва бо беҳтарин бомбардири даста Криштиану Роналдо бошад тамоман хайрухуш накарданд. ин гуна муносибат бо қаҳрамонон дили миллионҳо мухлисонро мешиканад, вале барои Перес бизнес аз таърихи даста баланд аст. ҷои дуюм рӯ гардонидан аз Этоо. бозингари камерунгиро Реал дар 16-солагиаш харида буд, вале вақте Перес ба вазифа омад, ӯро ба Малёрка фурӯхт. ними шартномаи бозингар ба Реал тааллуқ дошт. сем дар он ҷо хело хуб бозӣ кард. дар соли 2004 ӯ ба яке аз беҳтарин ҳамлагарони он вақт мубаддал гашт ва вақти ӯ буд ки ба Реал баргардад, вале Перес нахост ӯро бо 24 миллион евро баргардонад ва Этоо ба Барселона гузашт. дар Барселона ӯ лидери асосии ҳамла шуд. бо даста 2 кубки Лигаи Чемпионҳо ва 3 маротиба чемпиони Испания шуд. бозингари камерунӣ бисёр гол мезад ва бозингари муҳими Барселона шуд. баъди дастаи каталонӣ ӯ ба Интер гузашт ва бо дастаи италиявӣ боз як кубки Лигаи Чемпионҳоро тори сар кард. Этоо голҳои ҳалқкунандаро дар бозиҳои муҳим мезад. вақти Пересро дар бораи ин бозингар савол медиҳанд, ӯ одатан гапро дигар ҷо мебарад. ҷои якум фурӯхтани Ди Мария ва Озил.
сабаби расмӣ ба даста пул лозим барои трансферҳои нав майлаш, вале аввал аю сар мекунем ки Реал камбағал нест ки лидерҳои дасташа фурӯшад. Дуюмаш он ки бозингароне ки ба ивази онҳо харида шуданд аз онҳо беҳтар набуданд. Ди Мария бо Роналду зур бозӣ мекард, а бозии Озила дар Реал бегуфтаам ҳама медонад. Наход аз бозингаре ки аз Иньеста ва Хави якҷоя бисёртар асист додааст ҷудо шавӣ. мушкиле фаҳмидан мақсади нияти Пересро. Не, презент хубай ва барои Реал бисёр корҳои хуб кардагай, вале ғайр аз корҳои хубаш инчунин бисёр хатогои нофаҳмо низ кардагай. дар комментарий нависен кадом хатогои Флорентинора мо имрӯз номбар накардем ва албатта фаромӯш накунед дар канал обуна шудана ки аз видеоҳои ояндаи мо хафо намонед. Бо шумо буданд Гайруфҳо. Хайр.